Ассалому алайкум, халқи меҳрубона, халқи мусулмонои меҳрубона. Шумо барои духтари ман хеле кӯмакҳо кардед. Раҳмат, миннатдорӣ бепоён барои ҳамаи шумо, ҳар кадоме ки барои мо кӯмак карданд. Илоҳӣ фарзанди ман дарди кашидост киша ҳеҷ кас накашад. Ин минуту вақту соату ҳар як бай шабона рӯз дарди ин мекашад, ягон кас накашад иншоалло. Барои пайвандсозии курдаҳош мо кӯмак кардем. Ҳозир ҳамон ту кашол шуд корамо кашол шуд аз сабаби пайвандсози курдаҳош хешамо дур буда. Барои ҳамин мо ҳозир аз нав бо чӣ кардем, мо қонунба нигоҳ карда кор кардостем. Барои ҳамин ҳозир